هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا ابويا وهنا امي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التادي وهنا هيكونوا احفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت ليا هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي. ассалому алайкум тамошобинони азиз, мехоҳам имрӯз як канали апаҷонона барои шумо шинос кунам. Канали кулинария ҳаст. ҳар як торт, ҳар як он чизҳое ки шумо дар экран мебинед дар каналшон бо рецептҳош навор кардагиянд ва осон оддӣ менависанд дар болои ҳар як чизе ки видео мекунанд. Чанд грамм, чанд қа андохтан дар кор, чӣ хел кардан дар кор. запеканкаҳо мақсад як ҳафтина хӯрокҳоро менюша чӣ гуна тайёр кардан, заморозка карданша ҳамаша дар канали апаҷони мо дида мешавад. номи каналшон Мир рецепти азизӣ ном дорад. тамошобинони азиз, ҳатман ромада айнои мо салом расонем, подписатсия кунен. умедворум сухани моро дар замин намегузорен. бисёр апаҷон хушонам хоҳиш карданд ки подписчикои шумо бениҳоят подписчикои хуб ҳастанд, моро ҳам дастгирӣ кунанд, чун ҳар вақта силкаи каналаш дар якум комментария закрепит карда мешавад. бешакӣ ба ҳаматон раҳмат. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. чӣ хеле ки мебинен имрӯз ма ки саросима будам, беҳад корум бисёр буд. саҳар барвақт кати бе телефон бе ҳичи рафта теза гӯспандоя каҳ кардам, об додум, мақсад ҳамаро ҷобаҷо кардам. имрӯз гӯспандоя навор накардам ва чиста влоги мо барои меҳмонбиёрӣ, тайёрӣ дидан ва меҳмонора кам кам навор кардагим. умедвор ҳастем ки шумота маҳқул мешавад навор. навистагӣ будем ки сайда ягом намуд салатам ҳатман кун. ҳамея бисёр фикр кардам, гуфтам салати анория кӯдакои худмам ки нағз мебуданд, биё як чизе кунам ки ҳамамон бихӯрем. мақсад дар инҷа салатиам хали анорӣ кардам. ва тамошобинони азиз, ҳазор раҳмати калон барои 20,000 нафар шуданмон. дар навори гузашта бахшиши зиёд ки айдум буромадай шуморо ман миннатдорӣ кунам. таоман ами рӯзе ки маззам нестай ҳама чи тез аёдум меброя, фаромӯшхотирам шудам бигем. умедвор ҳастем айма хафа намешавен. ҳамаша ман дидестам, ҳамаи комментарияҳо, ҳамаи подписчикои нава сразу менависанд шумо чанд солаен, ай куҷоен. ман сразу ҳис мекунам ки подписчикои наванд. тамошобинони азиз, ман 29 сола аз шаҳри Новосибирск ва фарзандои мара шумо аллакай медонеду дидагед. подписчикое ки дар канали мо нав подписатсия мекунанд, аз аввали наворҳои мо тамошо карда мебиёянд ва бо менависанд ки сайдаҷон, мо ҳама видеотона тамошо карда буромадем. ҳазор раҳмати калон, худованд аз шумо розӣ бошад. ва бо тамошобинони азиз, бисёри шумо дар ватсап мара мепурсен. бахшиш ки ҷавоб дода наметавонам ки ҳамаша хондум. барои смс-тон раҳмати калон. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر тамошобинои ҷа якта дугонаам омад бигем кӯдакодам хеле салёни бодиринги да машни ширинак овардаашонад. и тамошобино бешбармакай хулоса инам халинай номаш оши тупаи лавка хидмон мегӯем ку ҳам халия мебри меҷӯшонӣ гӯшта аделна меҷӯшонӣ бигем реза мекунӣ да болош бе ягом зербак мукадем. инам хали кадем бигем да ҳамо оби бульён ҳами тупоҳора меҷӯшонӣ да тавақ мегирӣ. чанд қай ки меҷӯшонӣ да ҳар як қабаташ ай оби хомшурбо кам камак мерезӣ. ҳами занак я силка роӣ кард. тамошобино намедонам я марда ки рӯз ҳамира тайёр мекард. анаи бульён шай уже ма гӯштоша бигем я баробарша гирифтагием и зиётиёшай.
لما تحرم شيئا قل لي. тамошобинони азиз, меҳмонои мо ҳам аз сари як устол ҷамъ овардам. Бигем ки инами занаке ки якум шитагиай и сарпаскна ки бачаома меояд дар мехона сарои бачаома пас мекунам. Ану духтари калон ки шитагиай 17 сола духтаршай синфи 11. И духтаре ки димги шитагиай ҳавай гуфтам ки шавҳар тоҷик кадаги буд. Инаи кудакошай рӯпаруш кудакош қати кудакои ма шитагиай духтарои калон калон дора ва ёша овардаги нестай. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحب فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه. نه کاتالوگی ناو کاتالوگی بعدی سالی ناو ولی هوشم نکردم تماشاشم نکردم دیگه مزام نشد هیچی را اهمیت هم ندادم. دیگه اومده میگه که پاسیلکت چرا هوی نمیکنی ابزار کنی. گفتم که مزام نیست. میگه آقا من پاسیلکت را ناز بدم که بیاس را هوش میکنم. گفتم ای سلامتی نمیده هیچی در نظر دیگه نمیتوسته. ای پایزی که گفته بودم برایش کم یک بار پوشیدم تماشابینا. گفتم که چه خیلی برای در وقتی ابزار کردن امروز که آوردم یک بار پوشیدم برو آوردمش. گفتم در وقتی ابزار کردنم بگم که چه خیلی ما در پیشه بگم که отлично шишда ҳам қохшуру шишда шикамам ки ва айпоча пушидамаш шикама беҳад хушрӯ қапид хали муллои макай хали ранги пои сахт неста ки хам шави сини боло рава сини поён биёя ҳам қохшуру ҷиқидак ва болои ноф ва болои шикам ҳама ҷоша ҳам мепушона мустаҳкамак меқапа. И размери и беразмер ма гирифтагиам беразмерша гирифтагиам барое ки ма гуфтам ки размер ма гирам биёрам ки як сахти куна чихела ина бинеку размериш чанда хитон ва фикр май ҳама размери калонша ё ки чихелия беразмерай гуфт бором афтам афама заказ кунма байни хели дора ранги чулкие ки барои варикоз гирифтагиам болош хели дора меқапа барои нафромадан ирам ҳами хели дора дами кожаи танат хели бучаспае ки неприятни боша ихе несем яхкиам хе мечаспае ки мақсад нафроя хушрӯ омада маҳқул шид хели ғавси бадам несте ки дар хона бишини дил танг шава ба размеротона хитон уточнит кунем адаба бинависе барое ки менависе ки ма операция кардагиме ки ма таваллуд кардагием ҳаминоша ман намефаҳмам барои ҳамиқа хитон размеротона гӯем ма равонатон мекунам ози дар охир ҳама ин чизое ки гирифтагим нархоша мегумтона айс пас гуфтам нархора бугум ки баъд амро скриншот мекунад ҳами чанд сум меиста гуфта дар ватсап ози ҳамаша нархора мегум и поиз буд ва якта карандаш барои глаз барои чашм даруни чашм маҳкам буда ёси клёнкаша ҳуй кунам. барои даруни чашм қалам барои даруни чашм ирам сиёҳай ҳама намудуш ҳастай кабучам ҳастай дамфабелик ҳама намудуш ҳастай и сиёҳай ҳози дар охир ҳамаша чихеле ки гуфтам нархоша мегумтона и қаламам биtta айнае гирифтам тамошобино яташа бурдум да ҳамон мондам бушои дуруст шуд истифодаш бурдестам буш охир намегире тамошобино пушаймон намешавӣ ҳами либоса мешӯи ку нами бӯи приятни бамазза ҳамаи хонара фаро мегирад ҳамо ваёи карданакое ки барои заб ханадори шкаф дар кор нестай ам хешкафа ҳуй мекунам бӯи хушрӯ мекунад ки ай ҳами ай рӯи ҳами ва крем зима гирифтам якта гири қиматтар меомад дутта ки мегирифти аксияда меғалти дутта гирифтам крем зима гирифтам дутта якта яи имтимгели укарат сафеча гирифтаги будам бо духтаро дар группа иша таъриф кардам бо аиш гирифтам якта зубной паста гудакуда гирифтам дутта нав ҳастай хаякам биё якта дигам буд гирем якта блеск барои губ заказ кардам розовый почти ранги лавай
طبق دخی. او یک قلم دیگرم گرفتم. دو قلم. انا هازی دخی ما کنم. ایشا هوی کدا بوشا دیدم. ایشا هوی نکدا. نرخوی دخی را میگم کنم. این دخی خانه ینگم رفتگی بودم. ینگم برای دخترش، دختر 14 ساله داره. یا دگونش در فامیلی کار میکنم. جا دگونش برای دخترش پدر آورده. چی آورده؟ هم قبوش محکوم شد. بوش نیج نیک. هم قبوش نیج نیک خشرو محکوم شده. چقدر گم. بوش رنگ بوی سر تمش ویکو بوی تازگی. انا مخلی نه. محکوم شده. ای گفتم بیا ولی دخی خود تربیت از کس کنن. دخیام نمیدونم 10 تاش دهن چون کدام دگونه بیا یا دخیش میکنه. تفاتی ما وای میکنیم میگذشه. وای دخی مرمورا یا پرتش کن گرفت. وای که همی 3 روز نگذشته 5 تا دیگه همی دخی مرمور زکاس کرد. گفتم چه خالی باشه کمرم زکاس کنم. هم قبوش خشرو همون روزی آوردم همون روز اوشه کدام زدم همی دخی. باز میگم بوی خیلیه. بوی ایکو رنگی قند شیرینه که قندی که شیرینه که دل تابی گیرنه قندی که شیرینه که پیار نیاکو میخری انا میخلی بوی بامزه داره. این دخی نامش مرمور نام داره. این دخیش نامش چی باشه؟ بذار ایجاش میخونه. ای چکش. همه اون چیزهای گرفتم هازی نرخش میگم با دقت گوش کنه. این برای همه آدمای اینترس نیه که وای میکنن میپرسن. کرم زیما 236 روبلی. دتاش 318 روبل. یا 118 روبلی با فکرم 390 روبلی. و ما این مایه цена با فکرم общо با مدت 236 روبل دو دونش با فکرم. یه چیز زبنای پاستا 51 روبل. دخی مرمور نیه اینایش چی نام داشته چیچنوکیتسه چیه اونو کروگلیه گفتم کو این مرمورش نیه و دخی کروگلی فاطمه گرفت چون جاش بود 340 بده دخی کروگلیش. دخی مرمورش 480 روبل. تینا چوش دختر جانو. Так. Карандаш для глаз 221 рубль. Парфюмерная вода для женщин 480 рубль. Значит, я хочу, когда мы 340 рубль войны стоит. فهمیدم. Ароматная восточная пион 340 рубль. 480 рубль и на духи. Духи мурмур. Духи мурмурам 480 рубль. Так, блеск для губ 147 рубль. Карандаш для глаз дигариш 184 рубль. Так, пояс 719 рубль. Так, гель для интим гель 184 рубль. Хай нарх каталог 20 рубль и доставкаш 149 рубль шуда то деревни мора. Ина чекаш. Ба касоне ки айма заказ мекунанд вақте ки ина чек да найсаги раҷабова сайда ҳама чекои шумо да раҷабова сайда найсаги вақте ки ма айноми хидам шумо да бор заказ мекунам да ҳаму чекои шумо раҷабова сайда найса мешава шумо вақте ки рафте ами ном фамилияи мара мегире баъд як хатоги калон шумо мекуне ки вақте ки рафте клиентои ма да и дахл дорад хай кадомет ки набоше чизе ки заказ мекуне айпун вида чи рафте ки мере шумо мегире обязательно шумо чекай да ҳар як товари мо роӣ мекунем чек дорад шумо ҳамаша проверка кунед духитон дар ҷошай кремтон дар ҷошай ҳамаш бояд ки дар ҷош бошад дохиё шикастагӣ набоша теное ки шумо заказ мекунед шикастагӣ набоша проверка кунед вақте ки духи шикастагӣ тен шикастагӣ шумо ҷош да возврат мекунед ва ё ҳақ доранд ки бигиранд ман шумо да айсари нав бо заказ мекунам да ҳамун пули рои кадагитон ҷумбура пул дар кор нест баъдиямаш ки вақте ки чизи шумо нест да чек чизе ки шумо заказ кардаги да чек не да чек ҳаст да даруни коробкаи фаберлик нест шумо бигӯед ки чи ба ин борима нестад ҳамун ҷода шумо бояд ҳамаи чизро проверка карда гиред я подписчикам духи заказ карда рафта мега духи нестад проверка кардӣ мегӯ мега ки не вақте ки гирифтем гуфтам ки я вам верю не хай ҳо мо намегем мақсад мо шумо да боварӣ надорем и айру и ҳам нестай мақсад одамамои ма да ту боварӣ надорам хафа кунӣ не бояд я хочу проверять свой товар барои ҳамин қа проверка кунед ҳамаи чизотон бояд дар ҷош боша чизеро ки нофаҳмӣ мешава қати пунк вида чи ай ҳамун точкаи пунк вида чи да ман занг бизанем ман худам қатишон гав мезанам анами қашда шумо хатогӣ накунед ҳамаша бинем хай нархоша гуфтам ҳамаша гуфтам